ҳамеша як хоҳиши дигарам дорам ки хоҳ мардуме ки дар дохиланд, хоҳ мардуме ки дар хориҷанд, бояд дар қалби ҳамаи мо як шиор ё як хоҳиш бошад ки имрӯза ҳамин диёре ки мо шумо ҳастем, ватане ки мо шумо ҳастем, ира бояд мо обод кунем. бояд барои ҳар як лаҳзаи нохубие ки агар ин диёри моро агар фаро гирад, тамоми вуҷуди мо бояд ба ларза дарояд. нахоҳем ки хоҳ аз дохил хоҳ аз хориҷ касе халалпазир дар ин нооромиҳои мо шавад. ман диловарҷон озод мегӯм, ман ин чизҳоро дар русия ҳам мегуфтам. ман мегуфтам ки касе агар барои аз байн бурдани ваҳдат ё ноором кардан вақте сай дорад, талош дорад, вай ғараз дорад. вай ғараз дорад. ин ягон хубие харобӣ то имрӯза ягон хубӣ наовардааст. манам дар ҳамин давраҳои норомӣ будам. ҳамон худкушие ки шумо гуфтин, агар камтар одами бонанг бо номус мешиду рафтору соати ҳамон вақта медид, шояд иное ки худшона мекушанд мо мегӯем девонаанд. иноро мумкин мо мегӯем девонаанд. барои ман бисёри худкушиёда иштирок кардам. мегуфтам касал буд, мегӯяд не, касал набуд. ман гумонам меяд ки девона худкушӣ мекунад. девона худкушӣ мекунад. лекин ҳамин рӯзам агар дар ҳамин корам ки ҳар касе ки агар дастдарозӣ мекунад, мисол моро ба қабила ҷудо мекунад ё ҳар як масъалаеро куҷо ҳаст ҷое ки бехатову бекамбуду белағжиш бошад, куҷо ҳаст ҳамин хел. ҳамон давлатҳое ки аку гӯем пешрафтҳо доранд, хоб имрӯз бисёри мардуми хоҳад дар онҷо зиндагӣ кунанд. оё дар ҳамон ҷа ҳам ҳамон демократия ки мегӯянд ҳамон асл дорад? Надорад ҳеҷ вақт. барои ҳамин касе ки дар ҳамин бобат ман фикр мекунам, вақте ки чизе мехоҳад ки дохил кунад, моро бо шумо мисол нороҳату ноором кунад, дар кирдори ин инсонам ман хайра намебинам. ин одама ман ҳушорам намешуморам. барои ҳамин барои мо бисёр муҳим аст ки мо ба қадри якдигар расем, якдигарро дӯст бидорем. рӯз ба рӯз беҳбудиҳо дар мо шумо бошад. фарзандои мо бояд ки иншоаллоҳ аз ин дунёе ки аллоҳи меҳрубон инро офаридааст, инҳо дар ин ҷо гаштугузорам дошта бошанд. инҳо ҳам бояд ки тозагиву олуфтагиву мақсад гӯем хубиҳоро бояд ки бубинанд. ин хеле бадбахтӣ аст ки ай дасти ман вақте ки як бадбахтӣ меояву мардуме ки ҳатто ба ин ҳеҷ лозимам набуд бечораҳо онҳо азият кашанд, онҳо азоб бубинанд. ман ира ҳам дар ҳамин нисбати гӯем ҳамин масъала ҳам барои он ки бисёриҳо шояд гӯш андозанд, мега як нукта бас аст агар шуур аст. ҳамин барои одами бофаҳм худаш як ишора ҳам иншоаллоҳ кифоят мекунад.